ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри ҷамъбастии барномаи иттилоотии навидро мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардонем. дар студия Суроб Шоҳдавазода, Соро Холиқназарова ва сурдатарҷимон Сатторов Қурбоналӣ. имрӯз дар қасри миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон эътимодномаҳои сафирони навтаини як қатор кишварҳои хориҷиро қабул намуданд. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суханронӣ сафирони навро ба муносибати оғози фаъолияти дипломатияшон дар ин маснади масъул дар ҷумҳурии Тоҷикистон самимона табрику таҳният гуфтанд. 31 январ дар қасри миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон эътимодномаҳои сафирони навтаини як қатор кишварҳои хориҷиро қабул намуданд. зимни маросим ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сафирони фавқулода ва мухтори шоҳигарии Муттаҳидаи Британияи Кабир ва Ирландияи Шимолӣ хонум Кэтрин Эллен Смиттон, Япония хонум Фурута Кейко, ҷумҳурии Корея Ҷон Сонг Шик, давлати Фаластин Адҳам Муҳаммад Али Ҳасан Зайналдин, Австрия хонум Андреа Бахер, Италия Пьер Габриеле Пападия де Боттини де Сант Аннезе, Канада Кристофер Дагган, Австралия Ҷон Уильям Гиринг, Алҷазоир Муҳаммад Ирқӣ, Сомалӣ Фатҳуддин Али Муҳаммед Биау, Камбоҷа Сок Чеа ва Боливарии Венесуэла Кристофер Алберто Мартинес Беротеран эътимодномаҳои худро бо паёму дуруд аз роҳбарияти кишварҳояшон тақдим карданд. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суханронӣ сафирони навро ба муносибати оғози фаъолияти дипломатияшон дар ин маснади масъул дар ҷумҳурии Тоҷикистон табрику таҳният гуфтанд. изҳори итминон карда шуд ки сафирон бо иқдомот ва тадбирҳои амалии худ ба таҳкими робитаҳои миёни кишварҳои худ ва Тоҷикистон мусоидати ҳамаҷониба хоҳанд кард. сиёсати хориҷии давлати мо аз солҳои аввали соҳибистиқлолӣ ба таҳкиму тавсеяи муносибатҳои дӯстӣ ва ҳамкории судманд бо шарикони байналмилалӣ нигаронда шудааст, таъкид намуданд сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. гуфта шуд ки Тоҷикистон бо доираи васеъи кишварҳои ҷаҳон ҳам дар сиғаи дуҷониба ва ҳам дар чорчӯби бисёрҷониба дар арсаҳои гуногуни мавриди манфиати муштарак равобити фаъолу созанда роҳандозӣ намудааст. дар идомаи суханронӣ президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба рушду таҳкими робитаҳои дӯстӣ ва ҳамкории гуногунҷанбаи судманди Тоҷикистон бо шоҳигарии Муттаҳидаи Британияи Кабир ва Ирландияи Шимолӣ, Япония, ҷумҳурии Корея, давлати Фаластин, Австрия, Италия, Канада, Австралия, Алҷазоир, Сомалӣ, Камбоҷа ва Венесуэлаи Боливариянӣ андешаронӣ намуданд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таваҷҷӯҳи сафирони навтаинро ба вазъи имрӯзаи ҷаҳон ва зарурати дарёфти роҳҳои ҳалли мушкилоти рӯзномаи ҷаҳонӣ аз ҷумла масъалаҳои вобаста ба обу иқлим ҷалб намуданд. ҳамкорӣ дар чаҳорчӯби созмонҳои байналмилалӣ, дастгирии ташаббусҳои глобалии якдигар дар арсаи байналмилалӣ, таҳкими ҳусни тафоҳум ва робитаҳои пурсамари байнидавлатӣ аз мавзуоти дигари суҳбат буд. дар хотима президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба дипломатҳо комёбӣ хоста ба сарварони давлатҳои онҳо салому паёми гарм ирсол намуданд. дар охири маросим миёни пешвои миллат ва сафирони навтаин суҳбати озоду самимӣ доир гардид. 3 феврал соати 10 дар шаҳри Душанбе ҷулусияи 21 Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон давати шашум баргузор мегардад. аъзои Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон 2 феврали соли 2025 аз соати 9 то соати 17 ва 3 феврали соли 2025 аз соати 8 то соату 9 дар шӯъбаи ташкилии дастгоҳи Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба қайд гирифта мешаванд. телефонҳо 221 98 35 223 19 48. имрӯз таҳти раёсати раиси маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Маҳмад Тоир Зокирзода иҷлосияи шашуми Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон давати шашум баргузор гардид ки
ضمن آن لایحه قانون جمهوری تاجیکستان درباره مораторій با سنجش‌های فعالیت سوبیکت‌های صاحبکاری، لایحه قانون جمهوری تاجیکستان اوید با وارد نمودن علاوه با قانون جمهوری تاجیکستان درباره خرید دولتی و کنونسیا درباره امتیازها و مسئولیت کاتبات، هیئت آن و نمایندگی دولت‌های اشتراکداری، مشورت‌های همکاری و تدبیرهای باوری در آسیا مورد بررسی قرار گرفت. در اجلاسیه تاکید گردید که پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امومعلی رحمان در پیام خود با مجلس عالی جمهوری تاجیکستان درباره سمت‌های اساسی سیاست داخلی و خارجی جمهوری تاجیکستان پیشنهاد نمودند که با مقصد دستگیری دولتی فعالیت صاحبکاری، فراهم آوردن فضای مساعد برای جلب سرمایه و تأسیس جایهای کاری با همه نمود سنجش‌های فعالیت سوبیکت‌های صاحبکاری با استثنای سنجش‌های مقامات انداز تا 1 январи سال 2027 мораторий اعلان کرده شود. در رابطه با اجرای دستور و سپارش‌های پیشوای ملت، لایحه قراری حکومت جمهوری تاجیکستان اوید با لایحه قانونی جمهوری تاجیکستان درباره مораторій با سنجش‌های فعالیت سوبیکت‌های صاحبکاری از جانب کمیته دولتی سرمایه‌گذاری و اداره اموال دولتی تهیه و پیشنهاد کرده می‌شود. مناسبت‌های وابسته با مораторій اعلان شده در دایره قانون جمهوری تاجیکستان درباره مораторій با سنجش‌های فعالیت سوبیکت‌های صاحبکاری تنظیم گردیده، آن اساس‌های حقوقی تطبیق مораторій با سنجش‌های فعالیت سوبیکت‌های صاحبکاری را معین می‌کند. ترتیب تطبیق مораторій را مقرر و حقوق و منفعت‌های قانون و شهروندان را حفظ می‌نماید. دوم مارس در جمهوری تاجیکستان انتخابات وکیلان مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان و وکیلان مجلس‌های محلی، وکیلان خلقی ولایت و شهر و ناحیه‌های مملکت دایر می‌گردد. این شب و روزها در همه حوزه و участкه‌های انتخاباتی طبق مقررات آمادگی‌ها ادامه دارند. در شهر حصار نیز دوم مارس سال روان در مملکت انتخابات وکیلان پارلمان، مجلس‌های وکیلان خلقی مقامات محلی، حکومت دولتی ولایت و شهر و ناحیه‌های کشور، اینچنین وکیلان جماعت‌های شهرک و دهات برگزار می‌گردد. در این زمینه امروزها در شهر و ناحیه‌های مملکت بهره در سطح بلند سیاسی تشکیل و گذرانیدن معرکه سیاسی مذکور کارهای آمادگی به ثمر رسانیده شده ایستادند. باید یادآور شد که در حدود شهر حصار یک حوزه یک مندته عمومی جمهوریوی حصار رقمی 7 و 40 حوزه انتخاباتی وکیلان مجلس وکیلان خلق شهر حصار تأسیس داده شدند. خیلی که دیده ایستاده جهت آمادگی‌ها و برای گذرانیدن تشکیل و گذراندن انتخابات نوبتی در تمام участкه‌های انتخاباتی شهر حصار کارها رفته ایستاده است و حتی در دوره شبانه نوبتداری شبانه تشکیل کرده شده است و من باوری کامل دارم که انتخابات نوبتی را با سربلندانه در سطح بلند برگزار می‌نماییم. با گفته الهام‌الدین بوریوف رئیس کمیسیون حوزه انتخاباتی، در участкه‌های انتخاباتی رویخط انتخاب کنندگان ترتیب داده شده، شعار و آویزه و دیگر حجت‌های ضروری آماده‌اند. участка انتخاباتی رقم 9 که واقع در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 5 قرار دارد برای گذراندن انتخاباتی در پیش ایستاده پورا آماده می باشد. در участка انتخاباتی رقم 9 2041 نفر آوازدهنده می باشد که از اینها 1008 نفرشان زنها می باشد. با باوری کامل گفته می توانیم که این چاره‌بینی سیاسی را در سطح خوب می گذرانیم. طبق اطلاع مسئولین، شماره احتمالی انتخاب کنندگان برای انتخابات مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان در شهر حصار 167886 نفر، برای انتخابات وکیلان شهری نیز 199854 نفر را تشکیل خواهد داد. همگان خوب آگاهی داریم مردم شرفمند تاجیکستان عزیزمان را در پیش معرکه مهم سیاسی انتخابات وکیلان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان، انتخابات مجلس وکیلان خلق ولایت و شهر و ناحیه، انتخابات وکیلان مجلس جماعت و شهرک و دهات انتظار است. می توان گفت
40 ҳавза ва 105 участкаи интихоботӣ барои интихобот ба пуррагӣ омодаанд. дар шаҳр барои баргузории интихоботи маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон 90 участкаи интихоботӣ, барои интихоботи вакилони шаҳрӣ 40 ҳавза ва 105 участка, инчунин барои интихоботи вакилони ҷамоат 12 комиссияи интихоботӣ ва 332 ҳавзаҳои интихоботӣ, дар умум 581 комиссия бо ҳайати 5727 нафар таъсис дода шудааст. интихобот дар низоми демократӣ яке аз муҳимтарин падидае аст ки ифодаи ирода ва иштироки бевоситаи халқро дар идора кардани давлат таъмин менамояд. феълан нафарони мутасаддии баргузории ин маъракаи муҳими сиёсӣ дар мамлакат талош доранд ки интихоботи дар пеш истодаро бо риояи қонунҳои амалкунанда, шаффофу демократӣ доир созанд. гузориш аз шаҳри Исфара. дар шаҳри исфара бо мақсади дар сатҳи баланд баргузор гардидани маъракаи муҳими сиёсӣ, интихоботи маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон тадбирҳои мушаххас андешида шуда, ҳавза ва участкаҳои интихоботӣ дар доираи талаботи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи интихоботи маҷлиси намояндагони маҷлиси олӣ ташкил карда шудаанд. баъди ба тасвиб расидани қарори комиссияи марказии интихобот ва райпурсии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи таъсиси ҳавзаҳои интихоботӣ, дар шаҳри исфара ҳавзаи интихоботӣ рақами 20 таъсис дода шуда, бо қарори комиссияи ҳавзавии интихоботии мазкур дар шаҳр 86 участкаҳои интихоботӣ ташкил гардиданд ки имрӯзҳо ҳамагӣ барои гузаронидани маъракаи муҳими дар пеш истода омодагӣ мебинанд. комиссияи ҳавзавии интихоботӣ якмандатии исфара 20 оид ба интихоботи вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати шаффофу демократӣ омода ва баргузор намудани маъракаи интихобот тайёрии ҳамаҷониба дида истодааст. дар ҳудуди шаҳру деҳоти исфара 86 адад участкаҳои интихоботӣ ташкил карда шуда, 946 нафар фаъолон ки аз онҳо 51.2% занон ва 34%-шонро ҷавонон ташкил медиҳанд, комиссияҳои участкавӣ ташкил карда шудааст. ҳамин 86 участкаҳои интихоботӣ бо гӯшаҳои интихоботӣ, бо кабинаҳо, қуттиҳои овоздиҳӣ ва дигар молу маводҳои зарурӣ таъмин карда шудаанд. ҳамчунин аз ҷониби комиссияи ҳавзавӣ дар асоси супориши комиссияи марказии интихобот ва райпурсӣ наздик 20 адад молу маводҳои тарғиботӣ дастрас карда шудаанд. 4 нафар номзадҳо ба вакилии маҷлиси намояндагон ба қайд гирифта шуда, баргузории 46 мулоқоту вохӯриҳо дар ҳудуди шаҳру ноҳия бо онҳо ба нақша гирифта шудааст. ҳамчунин аз ҷониби аъзои комиссияҳои участкавӣ барои қайдгирии интихобкунандагон пурра ба итмом расонда шуд. ҳамчунин комиссияи ҳавзавӣ кӯшиш ба харҷ дода истодааст ки бо аъзоёни комиссияи участкавӣ машваратҳои дастурдиҳӣ баргузор намояд. аллакай 2 маротиба дар ҳамин 12 ҷамоатҳои шаҳруку деҳот бо аъзои комиссияи участкавӣ машваратҳои дастурдиҳӣ гузаронида шуд. аллакай ба имрӯз дар ҳамаи участкаҳои интихоботӣ шароитҳои лозима муҳайё карда шудаанд. шумораи интихобкунандагони участкаҳои интихоботии шаҳри исфара дар маҷмӯъ ба 165230 нафар баробар буда, аз ин миқдор 588 нафар бори аввал овоз медиҳанд. дар пештоқи ҳамаи участкаҳо навиштаҷот бо зикри мушаххасоти участкаҳои интихоботӣ насб карда шудаанд. дар маркази шаҳр ва ҷамоатҳои деҳоту шаҳракҳо шиору овезаҳо оид ба интихоботи маҷлиси намояндагон ва раҳнамоҳо барои интихобкунандагон дар ҷои намоён насб ва гузошта шудаанд. агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳамбастагӣ бо вазорати нақлиёти мамлакат бо мақсади муколамаи масоили муқовимат ба коррупсия дар соҳаи нақлиёт дар муассисаи давлатии китобхонаи миллии тоҷикистон таҳти унвони чораҳои пешгирии зуҳуроти коррупсионӣ дар соҳаи нақлиёт конференсияи ҷумҳуриявӣ баргузор намуданд.
дар чорабинии роҳбарият ва масъулини агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии тоҷикистон, вазорати нақлиёти ҷумҳурии тоҷикистон ва зерсохторҳои зертобаи он, раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ, вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон ва дигар сохторҳои марбута ширкат варзида, фикру мулоҳизаҳои худро вобаста ба чораҳои пешгирии зуҳуроти коррупсионӣ дар соҳаи нақлиёт, рафти амалисозии сиёсати зидди коррупсионӣ ва бартараф намудани хавфҳои коррупсионӣ ҷой дошта дар ин соҳа баён намуданд. аз ҷумла зикр шуд, ки коррупсия мушкилоти глобалии ҷаҳони муосир буда, ҳамчун зуҳуроти сиёсии иҷтимоӣ ба тамоми паҳлӯҳои ҳаёти ҷамъиятӣ, идоракунии давлатӣ, рушди босуботи иқтисодиёт, некуаҳволии мардум, таъмини риояи ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд таъсири манфӣ мерасонад. дар партави сиёсати зидди коррупсионии ҳукумати мамлакат имрӯз аз ҷониби агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳамбастагӣ бо вазорати нақлиёти ҷумҳурии тоҷикистон ва масъулини соҳаи нақлиёти кишвар нуқтаҳои муҳим аз ҷумла омилҳои асосии коррупсия дар нақлиёт, тарзу усулҳои муассири муқовимат ба он, нақши мақомоти давлатӣ ва ҷомеаи шаҳрвандӣ дар пешгирии коррупсия мавриди баррасӣ қарор дода шуд. бо дарки саривақтӣ ва дурандешии пешвои мавзаи миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ҷумҳурии Тоҷикистон аз давлатҳои дар самти муқовимат ба коррупсия муваффақ буда хафо намонда, соли 2006 конвенсияи Созмони Милали Муттаҳид зидди коррупсияро ба имзо расонида, зимнан соли 2006 онро мавриди ратификатсия қарор доданд. дар заминаи қабул намудани конвенсия дар ҷумҳурии Тоҷикистон беш аз 20 санадҳои меъёриюқии сиёсати зидди коррупсионии мамлакат ба имзо расонида шуд. стратегияи давлатии муқовимат ба коррупсия барои солҳои 2008, 2012, 2013, 2020 ва стратегияи амалкунанда, ки аз 195 банд ва нақшачорабиниҳои он аз 70 банд иборат мебошад, аз қабили санадҳои меъёриюқӣ қабулшуда мебошанд. зимни баромади хеш намояндагони вазорати нақлиёти ҷумҳурии тоҷикистон вобаста ба пардохтҳои ғайринақдӣ ва рақамикунонии соҳа, пешгирӣ ва коҳиш додани омилҳои коррупсионӣ дар ин самт сухан гуфта, иброз доштанд, ки дар сохтори вазорати нақлиёти тоҷикистон маркази рақамикунонии соҳаи нақлиёт таъсис дода шудааст. вазифаи асосии ин марказ рақамикунонӣ ва беҳдошти суръат ва сифати хизматрасониҳои давлатӣ дар соҳаи роҳу нақлиёт ва аз байн бурдани хавфҳои сар задани омилҳои коррупсионӣ арзёбӣ мешавад. бояд гуфт, ки тақвият додани низоми электронӣ пардохти ҳаққи хизматрасонии давлат ва ба меъёрҳои байналмилалӣ мутобиқ намудани фаъолияти яке аз талаботи банди нақшаи чорабиниҳои стратегияи давлатии муқовимат ба коррупсия дар ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2030 мебошад. ҳамин аст, ки сол аз сол дар сиёсати давлатии ҷумҳурии тоҷикистон мубориза бар зидди коррупсия яке аз масъалаҳои асосӣ буда, муқовимат ва пешгирии омилҳои ба он мусоидаткунанда ҷиддитар мешаванд. имрӯз дар шаҳри Душанбе ҷаласаи навбатии Иттифоқи ҷавонони Тоҷикистон доир гардид. натиҷагирӣ аз фаъолияти як соли гузашта ва вазифаҳо барои соли 2025 меҳвари ин ҷаласаро ташкил дод. ҷаласа таҳти раёсати раиси Иттифоқи ҷавонони Тоҷикистон, раиси Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш Зулфиқор Гулаҳмадзода доир гардида, масъалаҳои ба рӯзномаи кори он ворид гардида, ба монанди ҳисобот оид ба фаъолияти Иттифоқи ҷавонони Тоҷикистон дар соли 2024, вазифаҳо барои соли 2025 ва тасдиқи нақшаи корӣ, нишондодҳои паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохиливу хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси олии кишвар дар соли 2024, иштироки фаъолонаи аъзои Иттифоқи ҷавонони Тоҷикистон дар маъракаи муҳими сиёсӣ, интихоботи маҷлиси вакилони маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва маҷлисҳои маҳаллӣ дар соли 2025 мавриди баррасӣ қарор гирифт. дар кори ҷаласаи Иттифоқи ҷавонони Тоҷикистон, намояндагони ҷавонони вазорату идораҳои дахлдор, кумитаву ташкилот иштирок намуданд. зимни натиҷагирӣ аз фаъолияти Иттифоқ зикр гардид, ки дар маҷмӯъ соли 2024 фаъолияти Иттифоқи ҷавонони Тоҷикистон самаровар буда, нақши аъзои ташкилот дар пешрафт ва рушди тамоми бахшҳои иқтисоди миллии мамлакат бар аъло ба мушоҳида мерасад. ҳозирин доир ба масъалаҳои ҷорӣ ҳамчунин ибрози андеша карда, ҷиҳати фаъолияти мунтазам ва пурсамари Иттифоқи ҷавонони Тоҷикистон пешниҳодоти судманд баён намуданд.
дар донишгоҳи давлатии омӯзгории тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ дар ҳошияи паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии тоҷикистон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ ҳамоиш доир гардид. дар ин чорабинӣ муҳимтарин бандҳои паёми сарвари давлат ки ба соҳаи маориф тааллуқ доранд мавриди омӯзиш қарор дода шуданд. дар ҳамоиш намояндагони академияи идоракунӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон, донишгоҳи миллии тоҷикистон ва кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ноҳияи исмоили сомонӣ шаҳри душанбе иштирок ва суханронӣ намуданд. дар қисмати ифтитоҳии ҳамоиш роҳбарияти донишгоҳи давлатии омӯзгории тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ зикр доштанд ки соҳаи маориф яке аз масъалаҳои муҳиму марказии паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ ба ҳисоб меравад ки ҳамасола бо таҳлилҳои амиқу дақиқ ва беҳтар кардани вазъи соҳаи маориф аз ҷониби президенти тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мавриди баррасӣ қарор мегирад. дар паёми навбатини сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъалаҳои мубрами соҳаи маориф аз ҷумла рушди он ва беҳтар намудани вазъи иҷтимоии кормандони соҳаи маориф диққати асосӣ дода масъулинро вазифадор намуданд ки барои баланд бардоштани музди маош ва дигар ёрдампулиҳо ба омӯзгорон чораандешӣ намоянд. гуфта шуд ки дар замони соҳиби истиқлолӣ маблағгузории соҳаи маориф сол ба сол зиёд шуда вазъи соҳа ва кормандони муассисаҳои таълимӣ мунтазам беҳтар мегардад. дар паёми президенти тоҷикистон ба Маҷлиси олӣ бо мақсади беҳтар намудани сатҳи некуаҳволии мардуми мамлакат ва тақвият бахшидани ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ дастур дода шуд ки маоши вазифавии кормандони муассисаҳои томактабӣ ва таҳсилоти миёнаи умумии соҳаи маориф 30% зиёд карда шавад. ин дастур имкон медиҳад ки вазъи иҷтимоии кормандони соҳаи маориф беҳтар гардида бо ин роҳ ҳавасмандӣ, такмили ихтисос, ҷалби кадрҳои дорои қобилияти баланд ва баланд бардоштани нуфузи омӯзгорон дар ҷомеа ва дигар тадбирҳо амалӣ карда шаванд. хотиррасон мешавем ки дар солҳои соҳиби истиқлолӣ дар тоҷикистон дар доираи имконоти молиявии мамлакат 22 маротиба музди меҳнати кормандони соҳаи маориф зиёд карда шудааст. дар муассисаи давлатии таълимии литсей барои хонандагони болаю қад дар шаҳри Душанбе низ бобати тавзеҳи паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии мамлакат ҳамоиш баргузор шуд. ширкаткунандагони чорабинӣ роҷеъ ба вазифагузориҳои роҳбари давлат бобати рушди бештари маорифи миллии кишвар ибрози андеша карданд. иштирокчиёни ҳамоиши омӯзишӣ перомуни дастуру ҳидоятҳои баёнгардида хусусан дар самти баландбардоштани сифати таълиму тарбия, тайёр намудани мутахассисони ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир, сатҳи аз худкунии фанҳои табиатшиносӣ дақиқ андешаронӣ намуданд. ҳамоиш таҳти унвони иқтисодиёт, асос ва гарави ҳастии ҷомеа баргузор гардид. зикр рафт ки дар шароите ки техникаву технология муосир рушд намуда, талабот ба мутахассисони фанҳои дақиқ ва табиатшиносӣ меафзояд, пешниҳоди солҳои 2020-2040 ҳамчун 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ аз ҷониби президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон хеле муҳиму саривақтӣ мебошад. таъкид шуд ки татбиқи дастовардҳои илму технологияи замонавӣ низ яке аз масъалаҳои муҳими ҳалли проблемаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ аст. бахусус таваҷҷӯҳ ба рушди илму маориф хеле бештар шуда, ин соҳаҳо ба бахшҳои афзалиятнок табдил меёбанд. нотиқон иброз доштанд ки илму маориф омили муҳимтарини пешрафти ҷомеа маҳсуб шуда, дар ҷаҳони пуртазоди имрӯз фақат насли наврасу ҷавоне ки дониш ва касбу ҳунарҳои замонавиро аз худ кардааст, метавонад дар оянда рушди босуботи иқтисодии ҷумҳуриро таъмин намояд. вобаста ба ин омӯзгоронро зарур аст ки барои боло бурдани сатҳу сифати дониши хонандагон ва омӯзиши забонҳои хориҷӣ тадбирҳои зарурӣ андешида, барои баланд бардоштани сифати таҳсил, эҳсоси ватандӯстӣ ва ифтихори миллии насли ҷавони ҷумҳурӣ кӯшиш ба харҷ диҳанд. имрӯз зимни нишасти матбуотии вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон иттилоъ дода шуд ки бо мақсади бартараф намудани норасоии адабиёти таълимӣ дар асоси эҳтиёҷоти муассисаҳои таҳсилоти умумӣ, нақшаи чопи китобҳои дарсӣ барои муассисаҳои таҳсилоти умумӣ дар соли 2025 таҳия шуд ки тибқи он нашри 120 номгӯи китоби дарсӣ бо теъдоди 9 миллиону 154 ҳазор нусха ба нақша гирифта шудааст. ҷузъиёти ин нишаст дар матлаби навбатии барнома.
соли 2024 дар ҷумҳурӣ аз ҳисоби ҳама сарчашмаҳои маблағгузорӣ 273 иншоот дар соҳаи маориф бо фарогирии 57610 ҷойи нишаст сохта ба истифода дода шудааст. Бо назардошти он ки омода кардани кадрҳои баланд ихтисос аз сатҳу сифати таълиму тарбият дар муассисаҳои таълимӣ вобастагии зиёд дорад, дар кишвар ба бунёди муассисаҳои типи нав ва дорои шароитҳои хуби таълим таваҷҷӯҳи аввалин дараҷа дода мешавад. Ин нуктаро роҳбарияти вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон зимни нишасти хабарӣ таъкид доштанд. Қайд гардид ки дар маҷмӯъаи солҳои соҳиби истиқлолӣ дар кишвар 3670 муассисаи нави таҳсилоти миёнаи умумӣ, 262 муассисаи томактабӣ ва 35 муассисаи таҳсилоти олии касбӣ сохта ба истифода дода шудааст. Қайд гардид ки пешрафти соҳаҳои ҳаёти ҷомеа аз сиёсати давлатӣ дар соҳаи маориф вобастагии зич дорад. Аз ин рӯ ислоҳоти дурусти соҳаи маориф ин нишони рушди минбаъдаи ҳамаи соҳаҳои ҳаёти ҷомеа ва омили пешрафти Тоҷикистони соҳиби истиқлол дар ҳазораи сеюм маҳсуб меёбад. Саволи дигари матраҳ дар нишасти имрӯза фарогирии кӯдакон ба зинаи таҳсилоти томактабӣ буд, зеро фоизи фарогирии кӯдакон ба ин зинаи таҳсилот хеле кам мебошад. Дар посух ба ин савол роҳбарияти вазорат гуфтанд ки соли 2024 ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи маориф дар доираи зинаи таҳсилоти томактабӣ тағйирот ворид карда шуд ки бо татбиқи он фарогирии кӯдакон ба зинаи таҳсилоти томактабӣ зиёд хоҳад шуд. Дар доираи стратегияи миллии рушди маорифи Ҷумҳурии Тоҷикистон барои то соли 2030 бошад фарогирии кӯдакон ба муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ то соли 2025 ба 30% ва то соли 2030 ба 50% расонида мешавад, зикр шуд дар нишаст. маркази миллии қонунгузорӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон соли 2024 9 санади меъёрии ҳуқуқиро бо мақсади мутобиқ намудан ба Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ аз экспертизаи ҳуқуқӣ гузаронид ки дар натиҷа 113 таклифи илмӣ рӯи кор омад. дар ин хусус имрӯз зимни нишасти матбуотӣ директори марказ Иззатулло Саидзода ба хабарнигорон иттилоъ дод. зикр гардид ки дар ин давра аз ҷониби таҳиякунандагон ба феҳристи нақшаҳои таҳияи лоиҳаҳои санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ 35 огоҳинома дар бораи омода намудани лоиҳаи санади меъёрии ҳуқуқӣ ки боиси таҳлили таъсири танзимкунӣ мегардад бо мақсади гузаронидани машварати оммавӣ ҷойгир карда шуд. нисбат ба 26 огоҳиномаи лоиҳаи санади меъёрии ҳуқуқӣ хулоса доир ба гузаронидани машварати оммавӣ пешниҳод шуд. ба 16 лоиҳа хулосаи таҳлили таъсири танзимкунӣ пешниҳод гардид. нисбат ба 33 лоиҳаи таҳиякунандагон хулоса вобаста ба фарогир будан ба таҳлили таъсири танзимкунӣ пешниҳод шуд. тазаккур дода шуд дар нишасти матбуотӣ. чунин нишасти хабарӣ донишгоҳи славянии Тоҷикистону Россия баргузор гардид. иттилоъ дода шуд ки давоми соли равон дастовардҳои илмию истеҳсолии ҳайати омӯзгорони донишгоҳ назаррас буда. дар ин замина баъзаи моддию техникии муассисаи олии таълимӣ низ пурра гардонида шуд. тазаккур дода шуд ки ҳоло дар донишгоҳ барои дар сатҳи хуб гузарондани машғулиятҳои амалию назариявӣ тамоми имкониятҳо муҳайё буда, муассисаи мазкур миёни дигар муассисаҳои олии касбӣ дар самти омода намудани кадрҳои арзанда барои тамоми бахшҳо яке аз ҷойҳои намоёнро ишғол менамояд. иртиботи донишгоҳи славянии Тоҷикистону Россия бо дигар донишгоҳҳои бо нуфузи ҷаҳонӣ дар ҳоли рушд қарор дошта, танҳо соли 2024 беш аз 50 нафар донишҷӯёни ин даргоҳ барои идомаи таҳсил ба донишгоҳҳои Федератсияи Россия ва Аврупо фиристода шуданд. ба ифтихори ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ дар ҳудуди ҷамоату шаҳракҳои шаҳри Гулистон сохтумону бунёди 280 иншооти ҷашнӣ ба нақша гирифта шуда. то ин марҳила 168 адади он мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтааст. раванди корҳои ободониву созандагӣ ва бунёди корхонаҳои нави саноатӣ таҳти назорати қатъии масъулони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ қарор дорад. дар шаҳраки сирдарёи шаҳри Гулистон ба пешвози 35-солагии истиқлоли давлатӣ майдони парчами миллӣ бунёд мегардад. баробари ба истифода дода шудани майдони парчами давлатӣ дар маркази ин шаҳрак истиқоматкунандагон соҳиби боз як макони истироҳатию фароғатӣ мешаванд. зимни шиносоӣ бо лоиҳаи бунёди майдони парчами давлатӣ ба раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода иттилоъ дода шуд ки бунёди майдони парчам ва боғи истироҳативу фароғатӣ бо ташаббуси мақомоти иҷроии ҳокими давлатии шаҳри Гулистон ба нақша гирифта шуда
شده طبق لایحه بلندی ستونپایه 30 متر را تشکیل می‌دهد. اطراف میدان پرچم با فواره، نشستگاه‌ها و گل‌های موسمی آرا داده شده تمام حدود آن چراغان می‌گردد و مسئولین عزم دارند کارهای ساختمانی را با صفت بلند سال روان به اتمام رسانند. با شرافت استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در جماعت شهرک سردریا کارهای آبادانی سازندگی را بسیار خوب براه مانده ایم. من امروز ما تصمیم گرفته ایم که یک میدان پرچم برای اهالی شهرک ساخته به استفاده دهیم تا که یک جای دمگیری اهالی همین ساکنان شهرک سردریا باشد و ما اهالی جماعت شهرک سردریا به اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان می‌نداره خش را بیان می‌سازیم که تحت دستور و سپارش‌های آن کس من بسیار کارهای آبادانی سازندگی در جماعت شهرک سردریا براه مانده شده است. در شهر گلستان به بنیاد کارخانه‌های نو استحصالی توجه ضروری روانه گردیده. در این روند همساله خط‌های نو استحصالی فعال گردانیده می‌شود. جمعیت دارای مسئولیتش محدود تکلات از زمره کارخانه‌های نو ساخته شونده به حساب می‌رود که در آن استحصال رنگ‌های بیناکاری و خاکه آرایشی و پردازدهی بر راه مانده شده است. با این مقصد عین زمان ساختمان بیناهای یاری رسان و وصل و نصب دستگاه موثر جریان داشته برابر به کار انداختن آن تا 70 نفر ساکنان محلی با جای دائمی کاری تامین می‌شوند. تجهیزات نوی کارگاه از جمهوری مردمی چین و دولت ترکیه وارد گردیده تمام روند استحصالات مطابق به طلبات و معیارهای ساحه به راه مانده می‌شود. در کارگاه برابر رنگ‌های ساختمانی همچنین استحصال قطعه‌های گوناگون حجم به راه مانده شده است. این امکان می‌دهد که تمام روند استحصالات در خود کارخانه صورت گیرد. در عموم در این کارخانه نوبنیاد تا 20 نمود رنگ‌های ساختمانی استحصال می‌گردد. رهبری ولایت ضمن‌شناسایی فعالیت صاحبکاران شهر را در عملی سازی دستور و سپارش‌های اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان اوید به صنعت کنونی با صورت کشور مهم و سریع ارزیابی کرده بنیاد چنین خطهای نو استحصالی را قدمی استوار در تطبیق برنامه مذکور عنوان نمود. در منطقه صنعتی شهر گلستان رئیس ولایت با جریان ساختمان سردخانه جمعیت دارای مسئولیتش محدود سیگان چینا شد. اطلاع داده شد که سردخانه مذکور پورا با تکنولوژی معاصر چینی بنیاد یافته برای ذخیره محصولات کشاورزی در تمام فصل سال پیش بینی گشته است. سردخانه به 10 قسمت تقسیم گردیده گنجایش آن تا 600 تن محصولات میباشد. مطابق نقشه در 8 حجره آن ذخیره میوه و سبزیجات با فراگیری تا 480 تن و در 2 عدد دیگر 120 تن محصولات گوشت نگهداری کرده می شود. تکنولوژی معاصر امکانیت می دهد که حرارت داخل سردخانه موافق با محصولات ذخیره شونده معتدل نگاه داشته شود. یعنی میوه و سبزیجات را در حرارت از 5 درجه گرمی تا 5 درجه سردی و محصولات گوشتی را باشد در حرارت 25 درجه سردی در مهلت‌های طولانی با صفت بلند می توان نگاه داشت. در شهر گلستان به پیشواز صنایع فرخنده و ملی کارهای آبادانی و سازندگی و شنانیدن درختان سایه افکن و همیشه سبز جریان داشته تمام کوچه و خیابان سبز و خرم گردانیده می شود. امروز با استفاده از باد و هوای مساعد در حدود جماعت و شهرک‌ها شنانیدن درختان همیشه سبز و سد تازه می گیرد. رهبر ولایت ضمن سفر کاری به این شهر در معرکه نهال شنانی شرکت ورزید. در این روز به طور دست جمعی با جلب کارمندان و مسئولین مقامات محلی اهل زحمت خواجگی منزلی و کمونالی شهر در شهرهای گلستان با وجود غفورов زیاد از 500 بیخ نهال‌های همیشه سبز صنوبر شنانیده شدند. در عموم باشد در موسم امسالی نهال شنانی از طرف خواجگی منزلی و کمونالی و حفظ محیط زیست شهر تا 10,000 بیخ درختان در کوچه و خیابان و موضع‌های استراحتی و فراغتی شنانیده می شود. مورد به یادآوری است که به افتخار 35 سالگی استقلال دولتی در حدود جماعت و شهرک‌های شهر گلستان ساختمان و بنیاد 280 عدد انشاءات جشنی به نقشه گرفته شده تا این مرحله 168 عددی آن مورد بهره برداری قرار گرفته است. آمادگی‌ها به موسم گل و درخشینانی در قلمرو ولایت مختار کوهستانی بدخشان آغاز یافت. در سال سپری گردیده باشد در قلمرو ولایت زیاده از 130 گکتار باغ‌های نو بنیاد یافتند. امسال نشأ و نمای باغ‌های نو بنیاد زیر نظارت قطعی گرفته شده به نگاه و بین آنها
ноҳияҳои вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон аз ҷиҳати иқлим ва ҷойгиршавии ҷуғрофӣ аз ҳамдигар тафовути зиёд доранд. Ноҳияи Мурғоб дар баландиҳои зиёда аз 2500 метр аз сатҳи баҳр қарор дорад ва дарахту буттазор дар он ба таври кофӣ нашу намо надорад. Вале ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин самт барномаҳои гуногунро матраҳ ва мавриди амал қарор додааст, ки тибқи онҳо ташкил ва хӯрамгардонии ноҳия бо суръат давом дорад. дар маркази вилоят ва ноҳияҳои гирду атрофи он бошад, иқлим барои парвариш ва нашъонамои ҳар гуна растаниву гулу бутта басо мувофиқ мебошад ва дар ин ҷо ҳамасола масоҳати боғоти нав ва заминҳои нави киштбоб зиёд карда мешавад. Иқлим ва табиати ноҳияи Ванҷ ва Дарвоз бошад, дар маҷмӯъ барои парвариш растаниҳои ситрусӣ низ қулай мебошад. Новобаста аз ин гуногунрангии табиати вилоят, тибқи дастгириҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, теъдоди боғҳо дар минтақа сол то сол рӯ ба афзоиш дошта, бештар заминҳо ба гардиши кишоварзӣ дароварда мешавад. дар соли 2024 вобаста ба ободонии вилоят бо мавозории кумитаи ҳифзи муҳити назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 400 000 маблағ ҷудо шуда ба шаҳру ноҳияҳои вилоят дарахтони орошӣ қариб 2000 беғ, зиёда аз 100 000 беғ кӯчати гул ба шаҳру ноҳияҳои вилоят ворид гардид ва барои ободонии вилоят сарф шуданд. ба ободонӣ ки бузургӣ зиёда аз 230 000 беғ дар ҳудуди вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон корҳои омода шуданд ва ин дарахтон қадри оғоз шинонда шуданд. ҳоло мебинед ки ҳамин дарахтҳо ҳама сабсабзу хӯрам нашунамо истоданд ва зиёда аз 130 гектар боғҳои нав дар ҳудуди вилоят бунёд гардиданд. Дар соли 2024 дар ҳудуди вилоят 203 000 беғ ниҳолҳои гуногун шинонда шуданд, ки аз онҳо 84 000 беғ ниҳолҳои мевадиҳанда, 12 000 беғ ниҳолҳои ороишӣ ва 102 000 беғ ниҳолҳои сояафкан мебошанд. Дар майдони 38 000 метри мураббаъ гулзорҳо, 542 метри мураббаъ гармхонаҳои гулпарварӣ ва 354 гектар ниҳолхонаҳо, 85 гектар боғҳои нав бунёд гардида, 32 гектар боғҳои кӯҳна ва 45 гектар ҷангалзорҳо барқарор карда шуданд. Ин раванд мутобиқи нақша дар соли 2025 низ идома дода хоҳад шуд ва тибқи нақшаи бунёди боғу барқароркунии онҳо дар ҳудуди вилоят шинондани 152 000 беғ ниҳолҳои гуногун, ки аз он 22 000 беғ ниҳолҳои мевадиҳанда, 5 000 беғ ниҳолҳои орошӣ ва 127 000 беғ ниҳолҳои қадқади роҳҳо, дарёву каналҳо ба нақша гирифта шуданд. дар соҳаи бедошти замин барномае аз худкунии заминҳо мавҷуд аст барои солҳои 2024-2028. дар дораи ҳамин барнома маблағҳо барои аз худкунии 100 гектар замин, аз он ҷумла дар деҳаи Шитаме ноҳияи Шоҳнун ба маблағи 1 800 000 ва 50 гектар замин ба истифода дода мешавад. Инчунин дигар дар ноҳияи Рӯшон низ 1 750 000 маблағ ҷудо шудагия, 50 гектар замин низ дар ҳамон ҷо ба истифода дода мешавад. инчунин дигар таъмиру барқарорсозии каналҳо дар ноҳияҳои вилоят ба анҷом расонида шуд, ки ба ҳамин мақсад зиёда аз 300 000 сомонӣ хароҷот гардид. аз 1 марти соли ҷорӣ бошад маъракаи ниҳолшинонию кабудизоркунӣ, бунёду барқароркунии боғҳои нав дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои вилоят ба порагӣ оғоз меёбад. дар китобхонаи миллии Тоҷикистон бо иштироки муаррихону донишмандони тоҷик ба ифтихори ҷашни Сада ҳамоиши илмӣ баргузор шуд. Гуфта шуд, ки ҷашни Сада ҷамъбасти фаъолияти яксолаи кишоварзон, таҳлили бурду бохти соҳа, тарҳрезии нақшаҳо дар соли нав ва омодагии деҳқонон ба киштукори баҳорӣ мебошад. ҷашни Сада яке аз ҷашнҳои миллӣ буда, анъана ва оину суннатҳои ниёгонро дар худ нигоҳ дошта, то ба замони мо мустақилияти худро ҳифз намудааст. Бо шарофати истиқлолияти давлатӣ ва таваҷҷӯҳи ҳамешагии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, чанд сол боз ин ҷашни таърихӣ дар ҷумҳурӣ бо шукӯҳ шавомати хоса таҷлил мегардад, ки ин гуна иқдоми накӯ боиси эҳёи оину суннатҳои ниёгон гардида истодааст. ин нукта дар чорабиние, ки зери номи ҷашни Сада мероси аз ниёгони мост, дар китобхонаи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид.
таъкид шуд. қайд гардид ки ҷашни сада яке аз ҷашнҳои қадимаи мардуми орони табор ба шумор меравад. асосу мазмуни ҷашни садаро тибқи ривоятҳо ғолиб омадани рӯшноӣ бар торикӣ, гармо бар сармо ва хубию неки бар баъди ва зиштӣ ташкил дода, мардум онро бо афрӯхтани гулханҳои бузург ва баргузор намудани ҷамоматҳо таҷлил менамоянд. ба таъкиди маърузачиён ҷашни сада яке аз ҷашнҳои мавсимию маросимии мардуми орёни табор буда, он ҳамчун рамзи омодагӣ ба кишту кори баҳорӣ ва муждаи наврӯз пазироӣ мегардад. баромадкунандагон қайд карданд ки бо шарофати соҳибихтиёрии арзишҳои бостонӣ ва расм оинҳои неки миллӣ эҳё карда шуда, онҳо ба хотири баландбардоштани худогоҳиву худшиносии аҳолӣ ва муаррифии шоистаи халқи кӯҳанбунёди тоҷик дар арсаи ҷаҳонӣ рушд ёфта истодааст ки сада аз ҷумлаи онҳо мебошад. дар идомаи чорабини оиди таърих ва моҳияти ҷашни сада аз ҷониби иштирокчиён маърузаҳо қироат карда шуд. ёдовар мешавем ки моҳи декабри соли 2023 наминаи муштараки ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷумҳурии исломии эрон ҷашни сада ба феҳристи мероси ғайримоддии башарият ворид карда шудааст. дар шаҳри кӯлоб ҳам ҷашни сада бо шаҳомати тоза таҷлил гардид. дар ҷашнгоҳ ҳамаи анъанаҳои марбут бо ин иди бостонӣ таҷассум ёфт. иброз ёфт ки ҷашнҳои наврӯз, меҳргон ва сада таҷассуми хират, фарҳангу маданият ва симои маънавии мардуми тоҷик мебошанд. ҷашни сада дар маркази шаҳри кӯлоб бо иштироки раҳбарияти шаҳр, намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти хатлон, кормандони сохторҳои гуногун аз ҷумла кишоварзону аҳли илму маориф, фарҳанг, омӯзгорону донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олӣ ва доираи васеъи сокинони маҳаллӣ бо риояи тамоми унсурҳои миллӣ таҷлил карда шуд. замин асту хуршеду оби равон, бирану бишошу бувалдор дон. ҷашни сада муборак. рамзи ғалабаи гармӣ бар сардӣ ва рӯшноӣ ба торикӣ дар маркази чорабини гулхан афрӯхта шуда, суннатҳои деринаи мардуми тоҷик бо савту навоҳо ва шеъру таронаҳо аз ҷониби иштирокдорон дар сатҳи баланд иҷро гардид. бо назардошти иҷрои расму оин ва суннатҳои деринаи мардум, намоишгоҳи дастовардҳои соҳаҳои гуногун аз қабили номгӯи зиёди маҳсулоти кишоварзӣ, намунаҳои маҳсули ҳунари дастии сокинон, оростани хони идона, ташкили намоишгоҳи техникаву механизмҳои кишоварзӣ, гӯшаи гулу бутаҳо, ниҳолҳои мевадиҳанда, сояафкану ороишӣ ва дигар дастовардҳои илмиву фарҳангӣ ки баёнгари пешрафту тараққиёт, фаровонҳосилӣ ва беҳбудшавии ба тадриҷи сатҳи некуаҳволии мардум аст, пешниҳоди иштирокдорон гардонида шуд. ҷашни сада, ҷашни наврӯз, ҷашни тиргон, ҷашни меҳргон ин хос идҳои кишоварзон мебошанд ки дар давраи соҳиби истиқлолӣ эҳё гардида бо ташаббус ва дастгирӣ бевоситаи пешвои муаззами миллат дар саросари ҷумҳурӣ бо тантана ҷашн гирифта мешавад. кишоварзони шаҳру деҳоти кӯлоб имрӯз омодагии хешро ба кишти баҳории барвақтӣ, ба кишти зироатҳо омодагии худро нишон дода истоданд. мо гуфта метавонем ки мана техникаи оди кишоварзӣ, тухмӣ, корҳои беҳтар намудани ҳолати мертаби заминҳо, тоза намудани ҷӯи забрҳо, ҳамаи корҳо аллакай дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шудааст ва умед дорем ки соли 2025-ро кишоварзони шаҳру деҳоти кӯлоб бо натиҷаҳои хубу беҳтар ҷамъбаст менамоянд. истиқболи сатҳи баланди ҷашни кӯҳани таърихии сада аз эҳтирому арҷгузории сокинон ба санаҳои муҳими таърихӣ ва ҳифзу муаррифии анъанаҳои миллӣ ба наслҳои оянда мебошад. ба муносибати ин ҷашни аҷдодӣ ва муждаи наздик омадани фасли баҳор ки рамзи хосаи сада дониста мешавад, занони тоҷик суфраи идона кушода таомҳои гуногуни миллиро омода ва пешниҳод намуданд. ҳамчунин маҳсули ҳунарҳои дастии ҳунармандони шаҳр ки бо завқи баланди эҷодӣ ва таҷассуми оинҳои миллии гузаштагон бо омезиши рангу тобишҳои муосир омода гардида буданд, дар намоишгоҳ пешниҳоди иштирокдорон карда шуд. 6000 сол доштани анами ҷашни сада ва таърихи миллати тоҷика анами ҷашнҳо исобит карданд ва дар давоми солҳои истиқлолият бинед ки ҷашни сада дар тамоми минтақаҳои тоҷикистон бо як шукӯҳу шаҳомати бисёр баланд, ҳамин мардум бо бисёр як дилгармӣ ба майдон мебароянд ва якдигарро табрик мекунанд ва бинед сада ин бисёр ҷашни бузург аст. мегӯянд ки сада ин мужда аз наврӯз аст.
ҳамаи иттифоқии тамоми тоҷикон аст ва муттаҳид шудани мо дар атрофи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон мебошад. дар қисмати тантанавии чорабинӣ вобаста ба ҷашни таърихии садда раиси шаҳри кӯло ва муовини аввали раиси вилояти хатлон истиқболи бошукӯҳи ин ҷашни миллиро натиҷаи дастовардҳои замони соҳибистиқлолии кишвар арзёбӣ доштанд. ҳамзамон ба ифтихор зикр гардид ки садда ҳамчун ҷашни мардуми ориётабор махсусан яке аз оинҳои бостонии миллати соҳибтамаддуни тоҷик буда бо ташаббуси бевоситаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон моҳи декабри соли 2023 ба феҳристи мероси фарҳанги ғайримоддии башарият ворид карда шуд. пешниҳоди барномаи фарҳангии ҳунармандони шуъбаи фарҳанги шаҳри Кӯлот иборат аз суруду таронаҳои баландмазмун ки ифодагари ғояҳои ватандӯстона ва тарғиби оинҳои миллӣ буданд анҷомбахши чорабинии ҷашне гардид. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилооти навид. манзури шумо. барномаҳои дигари телевизиони Сафина идома дорад. дар давоми шаб бароятон истироҳати хубу хушрӯ таманно мекунем. хайр.